Opel Ashke солаш 2005. Намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Дохили салон ду электропакет, оина чоркнопочный, коробкаш механик, CD плеер дорад, бортош компютер, пробегаш 223 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишворӣ бензин. Расходаш дохили шаҳр ба 7 литр ба сахта мегардад. Мен чӣ хеле ки дида истодем ҳолати мотори мошин. Мошин як даст баъди вагон. Нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 896 08 08. Hyundai Tucson солаш 2006. Мошин вагон мебошад. Ман намуди берунаи мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Ман ҳолати балони мошин. Ман намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оина 4 кнопочный, пробегаш 176 000 километр. Коробкаш автомат, инҷа CD плеер, монитор, ҳама навороташ ҳаст то ҳадди имкон. Сиденьяҳои пеш обогрев мебошад. Ду сиденьяҳои пеш обогрев, чӣ хеле ки дида истодед. Ҳолаташ бисёр хуб. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мана сиденьяҳош кожини, қафошам боз нархи обогрев мешавад қафошам. Мана мотор 2 сӯзишвори дизел, расходаш 7,5 литр ба сахта мегардад. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 794 44 74. Сечка Элеганс солаш 99. Ман намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электро, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад, центр замок дорад, пробегаш 235 000 километр. Ман ҳолати салони мошин. Ман ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.8 сӯзишворӣ бензин. Расход чӣ қадар яко? Расходаш 8 литр ба сахта мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 200 90 00. Hyundai Sonata солаш 2011. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, сиденьяҳои пеш гарму хунук, сидифлер дорад, монитор дорад, бортош компютер, мултирул, ҳама наворотҳои ин замона. Ин сиденьяҳош кожини мебошанд, боз ин сиденьяҳош лифт чӣ хеле ки дида истодед. Мана бисёр дар ҳолати хуб. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Бомаш панорама, дӯстони азиз. Мотор 2, сӯзишвори бензин. Расходаш 8,7 мегардад. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 893 56 86. Opel Astra G солаш 99. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дӯстони азиз, аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо гардида бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Дохили салон 2 электропакет, яъне оиначаҳош кнопочный мебошад. Коробкаш механик, инҷа CD-плеер дорад, кондиционерош кор мекунад, пробегаш 316 000 километр пробег. Чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.6, растой, сӯзишвори газ, бензин. Расход чӣ қадар? Даҳта чандта мегардад? Расходаш 10 100 110 мегаштад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 642 41 36.